дар ноҳияи Рашт, шарқи Тоҷикистон, духтуре иддао дорад, ки бо истифодаи доруи бемории шуши бузҳо худро аз COVID-19 табобат кардааст. исми ин дору барои радиозодӣ маълум аст, аммо ба далели он ки муфид будани он ба дармони COVID-19 ҳанӯз исбот нашудааст, аз бурдани номаш худдорӣ меварзем. Абдулло Ашуров бо ин пизишки сардухтури беморхонаи Рашт аст ҳамсӯҳбат шуд ва ҳоло тафсилотро аз ӯ мешунавем. Абдулло, бифармо. бале шаҳло, рӯзи 6 май суҳбате доштам бо Қобилҷон Гиёев, сартабиби беморхонаи марказии ноҳияи Рашт. ӯ гуфт пас аз муолиҷаи як корманди ҳукумати ноҳия ки аз шаҳри Душанбе баргашта буд, ӯ низ ба бемории COVID-19 гирифтор шуд. Сардухтури беморхонаи Рашт мегӯяд, соат ба соат вазъи саломатиаш бадтар шуд, то ҳадде ки умедашро аз зиндагӣ канд. Гиёев афзуд, бисёр китобҳоро хонд, аз интернет маълумот ҷустуҷӯ кард ва мушаххас набуд ки ҳамин бемории одамон ба пневмонияи бузҳо монанд аст ва ба ёдаш ҳамон доруе расид ки ба он пневмонии бузҳоро табобат мекарданд ва таркибашро дид ки ба доруи одамон монанд аст ва тавассути як ҳамсабақаш ки дар дорухонаи байторӣ кор мекардааст, ин доруро дастрас карда ва ҳамчунон ба як ҳамшираи шафқат васият мекунад ки бо масъулияти худаш ин доруро ба бадани ӯ гузаронад. ӯ гуфт доруро оварданд ва дар оғоз як кубик, як миллилитр ин доруро ба баданаш гузаронд ва вақте ки реаксия, яъне вокунише надод баданаш, гузарондани доруро идома доданд. баъди 15-20 дақиқа аллакай ман чашмом равшан шидан гирифт, нафасам ҳуш шуд, бисёр хурсанд шудам. ман соати 2 шаб хестам. баъди 2 соат ман соати 8 гузарондам, соати 2 дигар хобам набуд. хестам, намоз хондам, дуо кардам ки худо мара ба ин чи шифо доди. худованд бисёр миннатдорӣ кардам худоро ки мо ай ҳолати марг манро иданд. Гиёев мегӯяд, бо ризояти худи беморон 4 нафари дигар ҳам аз ин дору истифода бурданд ва саломатии онҳо ба гуфтаи духтур хеле беҳтар шудааст. доруе ки аз он Гиёев истифода кардааст, дар Ҳоланд истеҳсол шуда барои давоии бемориҳои роҳҳои нафаси чорвои калон ва хурд истифода мешавад. ин дору дар феҳрасти Созмони ҷаҳонии тандурустӣ низ ба қайд гирифта шудааст. аммо Вазорати тандурустии Тоҷикистон мегӯяд, дар ин бора ҳеҷ иттилоъе надорад ва барои табобати бемории COVID-19 дастурамали омода кардааст ки табибон бояд танҳо аз рӯи он амал кунанд.